салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. ҳар соату дақиқа пойгоҳҳои иттилоотии ҷаҳонӣ бо хабарҳои шум аз хуруҷи коронавирус ба қавле гаранг мекарданд. акнун ин навбат мо хостем аз хабари хуш барномаро оғоз намоем то ояндааш хуш бигзарад. ду тан аз футболбозоне ки ба коронавирус гирифтор шуда буданд шифо ёфтанд. бошгоҳи туринии Ювентус хабар медиҳад ки ду футболбози худ нимуҳофизатгар Блез Матюиди ва муҳофизатгар Даниэл Ругани ки ба вируси COVID-19 сироят ёфта буданд хушбахтона шифо ёфта аз беморхона мураххас шуданд. ёдовар мешавад ки бозигарони ин тими футболи Италия Блез Матюиди ва Даниэл Ругани дар авҷи хуруҷи коронавирус дар ин кишвари аврупоӣ гирифтори бемории сироятии мазкур гардида буданд. исми футболбоз ва футболи тоҷик дар сархати расонаҳои хориҷӣ. Алишер Ҷалилов бо посухи чандин суолҳо аз ҷониби рӯзноманигорони хориҷӣ сархати расонаҳои иттилоотии варзишии аврупоии русӣ қарор гирифт. нимуҳофизатгари дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов гуфтааст ки тими ӯ қисман ба бошгоҳҳои муқтадири испанӣ Реал ва Барселона монанд аст. дар кӯдакӣ ман мухлиси дастаи Реал будам. мехоҳам ки Испания ва тамоми ҷаҳон ҳар чӣ зудтар аз ин беморӣ халос шаванд. инро на танҳо ман балки тамоми мардуми Тоҷикистон мехоҳанд. футболи испаниро дӯст медорам. ба ман футболбозоне ки дар Испания бозӣ мекунанд ё мекарданд Криштиану Роналду, Бензема, Азар ва Крос аз тими Реал ҳамчунин Месси ва Суарес аз Барселона писанданд. Истиқлолро метавон бо Реал ва Барселона ки дар лигаи худ бартарӣ дораду бозии хуб мекунад қиёс кард. метавон гуфт ки Истиқлол дастаи мардумист ва мо аз он ифтихор мекунем, гуфтааст Ҷалилов ба сомонаи Эл Десмаркue. футболи мо дар ҳоли пешравист ва мо ифтихор мекунем ки ба футболи мо дар Аврупо таваҷҷӯҳ доранд. бошгоҳи лондонии Челси нақша дорад ки нимуҳофизатгари худ Нголо Кантеро фурӯшад. ба маълумоти Элекупе мураббиёни ашрофзодаҳо бисёр мехоҳанд ки Нголо дар ҳаят бошад, аммо раҳбарияти клуб қудрати нигоҳдошташро дар даста надоранд, зеро бошгоҳи муқтадир ба ӯ пешниҳодҳои ҷолибтар карданд ва метарсанд ки дар охир қаҳрамони ҷаҳонро ройгон аз даст медиҳанд. ба ҳамин хотир бо мақсади дарёфти маблағи муайян арзишашро дар бозори гузаришот дақиқ карданд. дар сарчашма хабар дода мешавад ки Челси арзиши Кантеро 70 миллион евро арзёбӣ намудааст. ёдовар мешавем ки харидорони Канте дар бозори ҷаҳонӣ кам нестанд. дастаҳои абарқудрати ҷаҳон ба монанди Барселона, Реал, Ювентус ва Пари Сен-Жермен талоши ба даст оварданашро доранд. ҷаҳон дар чӣ хаёлу Реал дар чӣ хаёл? сомонаи расмии телевизиони футбол бо чунин сарлавҳа дар такя ба расонаҳои иттилоотии аврупоӣ маводе нашр кард. хуруҷи бемории сироятии коронавирус шояд дар харидории нимуҳофизатгари бошгоҳи Аякс Дони ван де Бек ба Реал кӯмак кунад. маорид ба ёдоварист ки бошгоҳи Шоуна ҳанӯз моҳи январ бо ин футболбоз марроҳ зоҳир намуда буд. ҳоло ки ҷаҳонро буҳрони саросарӣ фаро гирифтааст, Реал аз ин фурсат истифода карда Дони ван де Бекро бо нархи арзон харидорӣ мекунад. дар мавсими ҷорӣ дар 23 бозии дастааш ширкат намуда ба задани 8 тӯб ва 6 паси натиҷаовар даст ёфтааст. хабари дигар низ дар мавриди Реал. бошгоҳи Реал Мадрид ба буҳрони сартосарии ҷаҳонӣ нигоҳ накарда варзишгоҳи Сантьяго Бернабеуро таъмир мекунад. раҳбарияти бошгоҳи Шоуна барои таъмири Сантьяго Бернабеу аз ҳукумати шаҳри Мадрид иҷозат гирифт. ҳамин тавр мадридиҳо барои аз навсозии Сантьяго Бернабеу 570 миллион евро харҷ мекунанд. ин маблағ барои сохтани видеоэкрани ҳаҷмаш 360 ва боми пӯшидашаванда сарф карда мешавад. марҳилаи ниҳоии ин таъмир моҳи октябри соли 2020 ба анҷом мерасад. дар премер-лигаи Англия Сити нав пайдо мешавад. бо харидорӣ шудани бошгоҳи Ньюкасл аз ҷониби шоҳзодаи арабӣ мо Сити наверо дар премер-лигаи Англия мебинем ва албатта ки аз нодиртарин тимҳои кӯҳани англисӣ тоб мураббии нав пайдо мекунад. ҳамин тавр бояд бигӯям ки Ньюкасл дар фурсатҳои охирини ивазшавии молики нав қарор дорад ва ин ҳам шоҳзодаи Арабистони Саудӣ Муҳаммад бин Салмон аст ки дастаро бар ивази 400 миллион евро моли худ мекунад. молики
ملی نیوکاسل یونایتد مایکل اشلی که 13 سال باز دستا رو پشتیبانی میکند سالیان زیاد است که میخواهد دستا رو در فروش گذارد. ما از همین نیت‌های پولکارکنی اشلی در میانه روز سببگار اون شد که سابق سرمربی زوغون رافا بنیتز از پولهای دسترس ترانسفری محروم شد و با فوتبال چین پناه برد. از روی معلومات زیشیل گازت ثروت مالی که نوی زوغون رو برابر با 1.5 تریلیون یورو میدونند. مادامی که آنها دسته رو میخرند پس سرمایه گذاری خواهند کرد. ساده تر کرده گویم آنها میخواهند پیشرفت باشند و کلی تلاش ها رو با پیش میگذارند تا باشگاه از بزرگترین در عالم باشد. اقتباس میارد از سخنان کارشناس سرچشمه خبری ما. در علاوه گفتنی هم که نیوکاسل عربی درد سر زیوتی برای کلوب میشود و یک سیتی نو در فوتبال انگلیا. مخلصان گلور با پورگی مخلصی نیوکاسل رو با گردن خواهند گرفت. دیگر چیزی نه. با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.